ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако дар бозори Корвон қарор дорем. духтарако нигоҳ кунед чӣ қадр тиловориҳои фасон. ҳозир духтарако ма дар бораи ҳамин чизо маълумот метиҳам камтар, баъд савдогара гапҳои расондагиша дар шумо мерасонам. духтарако дар ҷа нарх наво сар мешавад ай 450 сомон тиловориҳошон духтарако то 700 сомон. духтарако детский тилочаям хушроак доранд. духтаро доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ доранд. духтарако дар ҷа тилои Россия ҳам ҳастай. Чуноне ки гуфтам нархи навошон ай 450 сомон сар мешавад то 700 сомона. касе конкретно харидораи хоҳиш мекунам, ман рақамҳои савдогара мемонам, маълумоти бештарро аз худшон мегирем. лекин духтаро хоҳиш мекунам касе сум дора, хеле баъзеато менависем меган ами савдогар ҳоли оиликша гирифтагӣ нест. мақсад сум дошта бошем, метавонем заказ кунем, нависем, савол ҷавоб кунем, вақти фурӯшандарам нагирем, вақти тилои пурқимати хитонам нагирем. духтарако дар ҷа хулоса тиловоришон ҳам итальянский ҳастай, ҳам российский. духтаро качествои ҳамашон хушрай. рости гап қариб муддати 5 ё 6 сол шуд ман фақат худам ай ҳаминҷа тиловор мехарам. чи барои хонавода, чи барои фарзандот, чи барои худам ай ҳаминҷа фақат мегирам. качествои бор шуда гарантия. нерам духтарако нав гирифтам, аҷоиб хушрай диден. и чалои ман ҳамаш ай ҳаминҷа ина. қайбо чанд иш топхрак дай ва чанд чита ки мехарам ай ҳаминҷа мегирам. качествоашон 200% гарантия. ина чала мегум гӯшборчо барои кӯдако аҷоиб хушрӯакан. нарху навора ай савдогар мегирем маълумот духтаро. чуноне ки гуфтам доставка доранд. насия ай ҳама хубаш ҳамия ки бо алиф насия доранд духтаро. нашоти нархи наво дар WhatsApp нависен хоҳиш мекунам. суроға бозори Корвон аз тарафи тило бозор духтарако ҳафтум дар рӯза таги подвал мефурӯем. магазини 5 магазини Мадинай дар мақсад чанд та магазин ҳаста бо имина магазин Мадина магазин 5 бугем бо шумо нишон метиҳам. касе суроға нофаҳмои WhatsApp мемонам, метонен занг занен нависен, раҳа бо шумо диққат карда вай мекунам, мефаҳмонам духтарако. ина хулоса ҳамҷада нарх навои тилошона ай WhatsApp мегирен. ҳамашон бо мегӯям барди духтарако качестваш гарантия дорад. не касе дӯстдори ани чалоҳои пешина ҳастай, нигинои сурхқати айём дорам. дӯстдори чалоҳои мошаллоҳ мана чанд моделай размерои калон, майда, расветка, тилои зар, тилои сурх, хулоса ҳама намудаш ҳастай. хайни браслетошон бо ҳаста духтаро. ман та дигам пеш доштам ай ҳамҷа браслет ман гирифтам беҳади бад хушрӯй бовар кунед духтарако.